шаби 16 декабр аз мағозаи хӯроквории як сокини Рӯдакӣ дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе 54 зарф равғани растаниро дуздиданд. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи дуи дар ноҳияи Шоҳмансур бо аризаи марди 40 солаи сокини ноҳияи Рӯдакӣ муроҷиат намудааст ки шаби 16 декабри соли 2021 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ ба мағозаи хӯроквориаш воқеъ дар шаҳри Душанбе даромада аз он ҷо 54 адад зарфҳои равғани растаниро дуздида аз ҷойи ҳодиса ғайб заданд. зарари расонидашуда 4530 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативӣ-ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ҷавони 26 солаи сокини пойтахт ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. оид ба ҳолати мазкур тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи дуи дар ноҳияи Фирдавсӣ бо аризаи марди 29 солаи сокини пойтахт муроҷиат намудааст ки аввалҳои моҳи сентябри соли 2021 марди 29 солаи сокини шаҳри Душанбе бо роҳи фиреб ба бовариаш даромада аз ӯ $6200 амрикоӣ гирифта то ҳол бар нагардонидааст. ҳамзамон ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи мазкур марди 46 солаи сокини пойтахт муроҷиат намудааст ки моҳи декабри соли 2020 марди 39 солаи сокини шаҳри Кӯлоб бо роҳи фиреб ба бовариаш даромада аз ӯ 161738 сомонӣ гирифта то ҳол бар нагардонидааст. инчунин ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи ҷомӣ бо аризаи марди 46 солаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки моҳи август ва сентябри соли 2018 марди 39 солаи сокини ҳамон ҷо ки пеш бо моддаҳои 247, 314 ва 323 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст бо роҳи фиреб ба бовариаш даромада ба ӯ қитъаи замин надода маблағашро ба манфиати шахсӣ сарф намудааст. баъди талаби чандин каратаи ҷабри дида ном бурда аз ин маблағ 32000 сомониашро баргардонидааст. нисбат ба ҳолати зикри гардида тафтишот идома дорад.